як нафар дар комментария навистааст ки ино зану шавҳар ҳастану сирри худро фуш намекунанд. ҳаст якдигарфаҳмӣ дорем, дастгирӣ дорем. Яке мардум жиддат мекунад ки мо кай ҷудо мешавем. аз гуфтаҳои шумо бармеояд ки душман зиёд доред. Хайҳо. доимо дар тӯю консерту маъракаҳо якҷо бо шаълобону ҳастед, ҳамсаратон рашк намекунад? Занаш беҳтарин зана. Дугонаи ҷони. Раҳмат ҳаматонда мухлисони азиз барои дастгирӣ, барои хирсакотон. бениҳоят خیرسک бисёр. نه برای خیرساتون چه خنونه ها یا خیرسا بعد як хирша ман баъзе рӯз кардамуш кардаш наш Ой, история дасткалониш. мекунем хай. бародаро баъд кадом шахсе ки барои граница гузаштан мехоҳад ки таксиё бовар ино компания якай бахара барои шумо совет метавонам и бародар хеле тӯли 1 сол шид кор мекунам 100% гарантия хати ки аввалаш худованд баъд ҳама яккада соқ саломат бурдан мерасонатон рақамо дар рӯи экран занг бизанен айноми мо гап занен ҳатман скидка карда мешавад мошинош мошинои комфортнияд. бо арзи салому адаб ҳузури якояки шумо бинандагони азиз, барномаи навбатии асрори ситораҳост тақдими шумо аз канали мо ва бо дархости зиёди мухлисон ин лаҳзаҳо меҳмони барномаи мо ҳастанд ду ҳунарманде ки бо ҳам пайваста дует мехонанд ва бисёр мухлисон хоҳиш карданд ки онҳоро ба барномаи худ даъват карда бошем ва ин лаҳзаҳо меҳмони барномаи мо ҳастанд ҳунарманд ва ҳамзамон танзимгар Баҳодур Ҷураев ва хонуми бисёр қашангу зебо Шаълобону Давлатова. Хуш омаданд. сараввал идҳои баҳориро, наврӯзи оламафрӯзро ба шумо муборакбод мегӯем. Раҳмат ба шумо. ва мухлисони азиз ногуфта намонад ки санаи 21 март дар толори филармонияи давлатии Тоҷикистон ба номи устодака Шариф Ҷураев барномаи ҳунарии Баҳодур Ҷураев, Шаъло Давлатова ва Яҳьёҷон ва Шоҳҷаҳон баргузор гардид ва бо таронаҳои ҷадид, бо сурудҳои ошуқона ҳамаи мухлисон ҷамъ омада буданд ва бовар кунед ман дар ин консерт ҳузур доштам. як муҳити воқеан ҳам идона буд ва ду ровии шинохтаи кишвар, бисёр рӯзноманигори шинохта ва сухандон Орзуи Соев ва Сабринабонуи Назрӣ ровиёни барномаи ҳунарии ҳунармандон буданд ва биёед атрофи ана ҳамин барномаи ҳунарӣ аввал каме суҳбат мекунем ва баъдан аз зиндагии паси пардагии эшон пурсон мешавад. ва ин консерти дуввумини шумо дар шаҳри Душанбе дар бинои филармония мебошад. بله بله бо ташаббуси ки ин консерт пешкаши мухлисон карда шуд? کنسرت دیومی نام با تشبوسی خودی رهبریت فیلارمونیا شد. яъне хиди роҳбарияти филармония تشکیل консерти шуморо کردن. ташкил بله карданд بله. ва наворбардорӣ аз ҷониби студияи Симо ва Берӯз продакшн ба навор Бале. гирифта шуд ва ман дар ин консерт иштирок доштам. Воқеан ҳам як муҳити хеле зебо буд ва мухлисони азиз аслан дар шароити имрӯза толорро аз мухлис пур кардан бисёр кори душвор аст, вале ман шоҳид будам ки толори филармония пур аз мухлис шуд. чӣ хел шуд ин хел шуд? اکی دیومین کنسرت های همه خشیده سای پرشیده همه خدا چیزی که همون در تقدیر اون نایسته باشه اون میشه. чунки ман барои чин саволро додам ки баъзе ҳунармандон билетҳоро через мекунанд дам меоранд, вале ман дидам ки унҷо ягон черезбозӣ набуд, чун рӯзи ид буд ва мухлисони шумо ҳам хеле зиёд ҳастанд. аз ин хотир роҳбарияти филармония маҳз консерти шуморо дар ҳамин рӯзи наврӯзи байналмилалӣ баргузор кард. ба андешаи шумо консерти имсолаатон аз соли гузашта чӣ фарқияту бартарият дошт? کنسرتی گذشتگی سالی گذشته 23 دا موندیم چقدر که نوروزی گذشته بود همه چیزی افتاد تو نیستیم. یعنی این کنسرتی این سال نه 21 دا بود درست گفت همه چیز زور چی خیلی یک تاش اوس رفتگی یا چیز اوس رفتگی استویت موزیکا خیلی را همش تشکیل کردن نتونستیم. نمی‌کنه فرق دیگه همش مخلصا همو بسیار توفا و خیختون دیدیم. توفا خیلی زیاد بود. بله. مخلصا توفا همش سردوی نو انسامبل همش زور اما اون سال چه بود رحمت همتون مخلصان عزیز برای دستگیری برای خیرسکاتان
бениҳоят Хирсак бисёр. не барои хирсотон. Чери хунона ҳар як хирсо вадя як хирша ман Че баъзе рӯз худо. кардам уч кардаш наш Оли даст калон история меша. мекунем хайбо мебинем барои гилотон барои падаркотон ҳамик ҳурмат карден омаден Раҳмат ҳаматонро омаден. дӯст медорем. барои Раҳмат. дастгиритон зинда бошед ва биёед каме атрофи ҳаёти шахсии шумо зиндагии паспардагии шумо суҳбат мекунем, чун бисёр мухлисон дар комментарияҳо навистанд ва хоҳиш карданд ки мехоҳанд ки аз забони худи шумо шунида бошанд, чун баъзе ҳунармандон як муддат сирри худро фош накарданд, бо мурури замон фош карданд ки воқеан ҳам якдигарро дӯст медоранд. рафту ҳамин дӯстии шумо ба муҳаббат табдил биёбад, чӣ кор мекунед? хай намедонем хай мумкин шава хай мумкин нашава ҳоло шумо гуфтанед ки ҳоло нест. не ҳоло нест чизи боша мегем ки ҳо ҳаст хай ҳозирашда ҳамин ҳамкорӣ боша ҳамиш зурай Вале якдигар фаҳмӣ дастгирӣ хай як нафар дар комментария навистааст ки ино зану шавҳар ҳастану сирри худро фош намекунанд. мегӯ ҳамин чӣ ба ман ҳайрон мешавам ки мардум да оҳ болошавӣ интересни нестаю поёншавӣ интересни мегӯй оҳ баҳодурай шалло ҷудо шид шаллои баҳодур ҷудо шид просмотр меравам чӣ ба мегӯй ягон гапи хуб мезанӣ ягон просмотр намегирад чӣ ба фақат бадира бисёр чӣ мекунанд қабул мекунанду хубира не хай мо якдигарфаҳмӣ дорем дастгирӣ дорем якдигарӣ мондан хеле ҷанг нест байни мо худо ба шукр мо хеле барои пул барои чиз ё чизи ма чизи ту нест не ки мардум ждат мекунад ки мо кай ҷудо мешавем ман намедонам ки ай мо даъво чӣ фоида мардум мехоҳад ё ин ки дугунаҳоятон ҳунармандони шиносатон хай бисёр амо душмано мехоҳанда одамои бари мо бисёр мехоҳанд ки хубай дуэти бисёр мо ҷудо гандай шавад. намедони ҳози ки хубай ки гандай хенигоҳш мекунӣ рушда маска дорад яъне бисёр одам Намедони, мехоҳад ё. дуэти мо аз ҷудо шавад. гуфтаҳои шумо бармеояд ки душман зиёд доред хай ҳо душман ва яки ҳамин баҳодур душманомон зинда боша ки барои ҳамин душмано шида бо мо далши мехоҳем ки кор Болотар кунем равед, ҳуҷумбем пеш равед. ҳамин душманода раҳмат мегӯм ки пишти ҳамин душмано бо камтар мо оҳ мефаҳмем ки я чира мефаҳмем агар душмано набошад ку мо ба фикр ҳичи намешавем ва баҳодур ман медонам ки шумо доимо дар тӯю консерту маъракаҳо якҷо бо шаълобону ҳастед ҳамсаратон рашк намекунад Не ҳамсари ман қатъи чӣ мо мегӯям ҳар рӯз хонаи меёдем оли дугонаи сахтанд ганда дугонаи сахтанд ядгариша дӯст медоранд мемурам барои ядгаришон ягон чиз нест хай нами Зани одамои ман- бари мо медонанд ҳама зани медонам мегирад. мақсад моро оиламонам моро Беҳтарин духтарай. Хай, мо қатъи рафтомад духтари- дорем занаш беҳтарин зана дугонаи ҷони медонӣ барои Дӯсти чин беҳтарин. саволро ман додам чун ман бисёр бо ҳунармандони бону тӯй меравем консерт меравем ҳамсари ман бисёр рашк мекунад баъзе нафарон бисёр бадрашк мешаванд мега рашк ин намаки зиндагӣ аст рашк боз муҳаббатро қавитар мекунад вале рашки зиёд ҳам мумкин нест мегӯянд ба инсон зарар меорад инсонро асабӣ мекунад хай Бале. ҳама ҳар хеле бисёр мухлисон гумон мекунанд ки ҳунармандон намоз намехонанд рӯза намегиранд хайр намекунанд вале ман миёни ҳунармандон ҳастам ман бисёр ҳунармандонеро медонам ки бисёр ба тақво ҳастанд намоз мехонанд рӯза мегиранд чун моҳи шарифи рамазон аст ман ба ҳамин хотир ин саволро ба шумо пешкаш карданӣ ҳастам ки оё шумо намоз мехонед рӯза мегиред ҳатман рӯза мегирем аку ҳар сол мо рӯзаро ман мегирем медонам ки шаъло рӯза мегирад ҳамасола бале мо якҷоя мегирем рӯза шарт нест ранги дигарро бигӯем намо сари ҷои намоз даем рӯза рӯза мегиред гирифтестем намоз Хайр хондестем мекунем. оҳ мо ҳар каса рӯза мегира намоз мегира ба хича мекунад яъне ин реклама барои намекунед реклама ихчон Бале, мекунад ман бале. намедонам ин хайршон барои хубия ё барои хичон да як кас хубӣ нишон додана хай медонистагиш медона бисёр кас накардагием лекин мо нишон наметем Мо ай мо барои нишон Худо додагимон барои чӣ нишон додагием ки мақсад зурмон ӯ қай бисёр пулда намераса рӯзиё хайр бисёрша кунда съёмка када зурмон намереса коми ки дакина зурмон мераса мақсад
камтаре пул хами хеле мекунем бале. ҳеч ка намедонам на сёмкаш мекунем на ҳечем просто ҳам хеле ёрдамаш мекунем тамом Вақте вақте ки ино пули калон дар курай масалан оператсия кан дар курай и кан дар курай удамо хидму хайрмуна мекунем бо мардум барои ҳамин чиз мо дар бисёр одам менависа ки шумоиро кадем бояд напартом ура напартом мардуму да ёрдам мекунам ура напартом якҷо пул ҷамъ мекунам Дуруст. яъне ду се чиза барои ҳамин ки пули калоншон дар курай ҳамда сёмка дигароша мекунем сёмка намекунем бале. ва чун мегӯянд ки вақте инсон хайр мекунад бо дасти росташ дасти чапаш бояд ки огаҳ нашавад ва омадани моҳи шарифи рамазонро ба шумо муборак мегӯем раҳмати калон акаҷон ба шумо раҳмати шумо таманно мекунем ки ҳамеша бо ҳам рӯи саҳна бошед ва ҳеҷ гурбаи сиёҳ сади роҳи шумо аз сади роҳи шумо набарояд шуморо аз ҳам ҷудо накунад ва худо кунад ки бо ҳам ҳамеша дӯст бо эҳтиром бимонед ва таронаҳои нав клипҳои ҷадидро пешкаши мухлисон карда бошед ва дар охир таманнити шуморо баҳри мухлисон мехоҳем шунавед раҳмати калон ҳаматонда мухлисони азиз барои дастгирӣ барои қадар дӯстдорӣ инавоз мо ай консерт ромадем 1 соат консерта тамом кардем барои дӯстдории шумо барои меҳрубонии шумо барои қадар дастгирии шумо бо мо раваймон бисёртар шид гуфтем майли бия ки абдурамон бирем я барномаи дига бикунем ташаккур чизи хмуна миннатдоримона баён кунем миннатдории хмуна ба шумо баён кунем ҳазор раҳмати калон барои дастгиритон саломат бошед шумо дам раҳмат акаҷон ки дар ҳамин рӯзи консерт хай вазмини рӯз монда қатимон буден зинда бошед дар паси парда коромона исусу давдав карден шумо дам ҳазор раҳмати калон ташаккур шумо беҳтарин дӯстони мо ҳастед мегӯянд дӯст он бошад ки гирад дасти дӯст дар парешонҳолию дармондагӣ бор дигар хуш омадед мефаҳмем дӯстира бале ва бинандагони азиз барномаи асрори ситораҳо бо тақдими шумо аз канали мо шумо ба канали мо обуна шуданро фаромӯш накунед ва нафароне ки аз канали мо реклама харидан мехоҳад дар рақамҳои зери видео нависанд хайр то барномаҳои дигар